Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. дӯстон, имрӯз пресс-конференсияи Ислам Махачев ва Александр Волконовский баргузор мегардад ва шахсан ман фикр мекунам ки ин пресс-конференсия хеле шавқовар мешавад, чунки онҳо пеш аз пресс-конференсия аллакай оиди якдигар суханҳои вазнин гуфтанд. ҳамаи кор аз суханҳои Александр оғоз шуд. ӯ дар суҳбат бо журналисти ESPN оиди Ислам Махачев чунин суханҳо гуфт: шумо дида истодаед ки чӣ гуна ӯ дар ҳар як интервюи худ оиди суханҳои ман механдад. аммо акнун ӯро вазнкамкунӣ вазнин интизор аст ва мо дар чеҳраи ӯ ханда намебинем. агар ки ӯ ба октагон барояд ва боз хандиданро идома диҳад, баъд шумо мебинед ки дар охири муҳориба кӣ механдад. ӯ инсони боэҳтиром аст, аммо ин хандаи ӯ ба монанди ноэҳтиромӣ менамояд. аз чеҳраи дигарон хандаро нест кардан ба ман писанд аст ва ман бесаброна интизорам ки ин корро такрор кунам. ҳозир боша бигзор ки ӯ хандидан гирад, чунки ҳамин гуна ғалабаи ма боз ҳам ширинтар мешавад, аммо мағлубияти ӯ боша боз ҳам шармандатар мешавад, гуфтааст Волконовский. ва дӯстон, Махачев ӯро беҷавоб нагузошт ва дар суханҳои ӯ чунин ҷавоб дод. ҳозир интервюи Волконовскийро дар ESPN тамошо кардам, ки дар он ҷо ӯ мегӯяд ки аз чеҳраи ман хандаро нест мекунад. пагоҳ ҳамин гуна фаъол бош, вақте ки мо дар пресс-конференсия бо ту рӯбарӯ вомехӯрем, навиштааст Махачев. ва дӯстон, чӣ гуне ки мебинем байни онҳо каме бадбинӣ пайдо шуда истодааст ва ана барои ҳамин пресс-конференсияи онҳо бояд ки шавқовар шавад. баъди якчанд соат пресс-конференсияи онҳо баргузор мегардад ва мо барои шумо ин пресс-конференсияро тарҷума карда дар YouTube канали худ мегузорем. ҳозир боша дӯстон, прогнози чемпиони пешинаи UFC ҳамдастаи Александр Волконовский Исраил Адесаняро дар ин муҳориба пешкаши шумо мекунем. фикр мекунем ки ин муҳориба дар стойка мегузарад. баъди оне ки Ислам Александрро ба замин меафтонад ва ӯро дар замин идора карда наметавонад, ӯ чӣ кор карданашро намедонад ва баъд кӯшиш мекунад ки текдаун гузаронад ва зарбаҳои беҳуда занад. ман боварӣ дорам ки Ислам дар сеюм раунд таслим мешавад. ман медонам ки онҳо барои 5 раунд омода шуданд ва кори худро хуб ба анҷом расонданд. ман дастаи онҳоро эҳтиром мекунам, аммо дар ин қисми ҷаҳон онҳо бояд дастаи моро эҳтиром кунанд, гуфтааст Адесаня. ва дӯстон, аз рӯи суханҳои Исраил Адесаня, Александр Волконовский Ислам Махачевро дар сеюм раунд шикаст медиҳад. шумо дар ин суханҳои Адесаня чӣ фикр доред? метавонед фикротонро нависен. ҳозир боша дӯстон, биёин якҷоят тамрини кушодаи Ислам Махачев ва Александр Волконовскийро тамошо мекунем. Alexander, the